идомаи гуфтори сафари дуввуми саргузашти Ҳотами Той. ҳотам ба ҷониби духтар нигоҳ карда гуфт: шарти сеюми шумо кадом аст? духтар дар ҷавоб гуфт: эй ҳотам, бояд ки рафта муҳраи моҳпариро гирифта биёрӣ. дар ҳол ҳотам аз мулозимати духтар баромада дар корвонсаро омад ва бозаргонро видо карда ба ҷониби биёбон раҳсипор шуд. баъд аз чанд рӯз дар зери дарахте расида бинишаст ва бо худ фикр карда мегуфт: ба куҷо равам? дар замон ба хотираш расид ки дар пеши подшоҳи девон равам ва аз ӯ мақоми моҳпариро пурсам ва ӯ бояд ки донад. ин бигуфт ва соате аз сари нақб даромада манзилу мароҳил тай карда, баъди як ҳафта нигоҳ карда дид ки ба канори ҳамон биёбон расидааст ва бо он роҳи рафта омадаи худ даромада раҳсипор шуд. баъд аз чанд вақт ба деҳае расид. девон хабар ёфта омада тавозуи ҳотамро ба ҷо оварданд. дар ҳол омадани ҳотамро ба шоҳи девон Фурқосшоҳ расониданд. Фурқосшоҳ бо аркони давлат баромада ҳотамро дарёфт кард ва дар оғӯши пурҷӯши худ кашида аҳволпурсӣ намуд. дар ҳамон деҳа як шаб таваққуф карда аллаҳсабоҳ девон ҳотамро бар сари хулҳо бардошта ба дари боргоҳи шоҳ расониданд ва бар болои тахти подшоҳӣ бишинониданд ва ҷамеи аркони давлат омада ҳотамро мулозимат мекарданд. баъд аз инҳо чандин қисм таом оварда дар пеши ҳотам гузоштанд. баъд аз фароғи таом шоҳ гуфт: эй бузург, ба кадом сабаб боз ба ин ҷониб қадам ранҷа фармудед? ҳотам гуфт: эй шоҳ, барои муҳраи парӣ омадаам. шоҳ сари худро ҷунбонида дар фикр фурӯ рафт. ҳотам гуфт: эй шоҳ, муҷиби сар фурӯ кардани шумо чист? шоҳ сари худро бардошта гуфт: эй инсон, он муҳраро аз дасти моҳпарӣ гирифтан аз ҷумлаи маҳолат аст. ҳотам гуфт: касе ки маро дар ин ҷо расонидааст, муҳраро ба дасти ман хоҳад даровард. ман донаму моҳпарӣ. шоҳ гуфт: эй ҷавон, ин хаёлро аз сари худ дур кун ва аз баҳри ин кор бигзар. ҳотам гуфт: чӣ гуна бигзарам? бо касе аҳд карда будам, чӣ гуна нуқси аҳд намоям? ноилоҷ Фурқосшоҳ чанде аз девонро фармуд ки ҳотамро ба сарҳади макони моҳпарӣ расонед. дар ҳол чанде аз девон ҳотамро бардошта баъд аз як моҳ дар ҳадди мамлакати моҳпарӣ расониданд. девон гуфтанд: эй азиз, аз ин кӯҳ он тараф тааллуқ ба моҳпарӣ дорад ва моёнро аз ин ҳад пеш рафтан тоқат нест. ин гуфта ҳамаи девон аз он ҷо баргаштанд. ҳотам аз девон ҷудо шуда ба сарҳади мамлакати доманаи кӯҳе расида дид ки он кӯҳ сар ба фалак кашида ва бар болои он кӯҳ ҷамоае аз паризодон истодаанд ва мегуфтанд ки одамизоди хомтамаъ ба ин ҷониб меояд ва қасди баромадани ин кӯҳ дорад. дар ҳол ҳамаи эшон аз кӯҳ фуруд омада ҳотамро гирифта бар болои он кӯҳ бурда ба ғулу занҷир дасту гарданашро банду мустаҳкам намуданд ва гуфтанд: эй махлуқ, аз куҷо омадӣ ва ба куҷо меравӣ ва туро дар ин мақом кӣ овард ва чӣ матлаб дорӣ? ҳотам гуфт: маро дар ин ҷо худо овард
ва ман аз шаҳри Шур омадам. Паризодон гуфтанд: магар туро духтари Ҳорис фиристодааст ва ӯро рағбати муҳраи моҳпарист? Ҳотам дар дили худ гуфт: агар гӯям барои муҳра омадаам, зинда нахоҳанд гузошт. беҳтар он ки хомӯш бошам. ҳотам ҳеҷ чизе нагуфт. паризодон машварат карда гуфтанд: ин одамизодро дар оташ меандозем. ҳотам муҳраи паризодро дар даҳони худ гирифта, муддати 3 рӯз дар даруни оташ истод. паризодон хотири худҳо ҷамъ карда ба ҳар тараф рафтанд. баъд аз 3 рӯз ҳотам аз он оташ берун омад. паризодон диданд ки одамизод дар оташ насӯхта ва зинда берун омадааст. дарҳол ӯро дар зери санги азиме ниҳоданд. то 3 рӯзи дигар ҳотам дар зери он санг буд. баъд аз 3 рӯз аз зери санг берун баромад. паризодон диданд ки одамизод дар зери он санг низ намурдааст. дарҳол бурда ба дарёи Қулузум андохтанд ва худҳо бозгаштанд. ҳотам ба оби он дарё ғутазанон мерафт. қазоро наҳанги азиме аз зери дарё расида, ҳотамро дар коми худ даркашид. ҳотам дар пешгоҳи шиками наҳанг мадҳуш шуда афтод. баъд аз соате ба ҳуш омада дар шиками он наҳанг давидан гирифт ва дилу ҷигари наҳангро поймол карда, рӯдаҳои ӯро фурӯ куфт. аз ин ҳаракату давидани ҳотам шиками моҳӣ ба дард омада, худро дар хушкӣ гирифт. билохир бетоқат шуда ҳотамро аз шиками худ берун андохт. ҳотам мурдавор аз коми наҳанг дар даруни лои бисёре афтод. баъд аз соате ба ҳуш омада, аз ҷои худ бархост ва ба канорае равона шуд. чанд қадам роҳ рафта буд ки заъф ва гуруснагӣ ғолиб омада, дар даруни тӯдаи реге афтод ва ба ҳар су назар мекард. ногоҳ хайле аз паризодон ба сарвақти ӯ расида пурсиданд: эй ҷавон, туро дар ин мақом кӣ овард? ҳотам гуфт: маро дар ин мақом худои карим овард. муддати мадидест ки маро наҳанг дар коми худ кашида ва 2 рӯз аст ки аз шиками худ маро дар ин макон андохтааст. агар шумоёнро тавфиқ бошад, чизе хӯрданӣ бар ман бидиҳед ва маро аз меҳнати гуруснагӣ халос созед. имрӯз 7 рӯз аст ки дар батни наҳанг гуруснаву бетуъмае ҷой гирифта будам. алҳол маро тоқати гаштан нест. паризодон гуфтанд: эй одами хомтамаи саргардон, чӣ гуна обу таом бар ту бидиҳем ки подшоҳи моён ҳукм кардааст, агар одаме ё деве дар ин маконҳо биёяд, гирифта ӯро бикушед ва ё дар пеши ман биёред. алҳол ту дар ин макон омадаӣ ва туро ба қатл хоҳем расонид. ин гуфта хостанд ки ҳотамро пора пора созанд. яке аз эшонро раҳм бар ҳоли ҳотам омада гуфт: эй паризодон, моён куҷову шоҳ куҷо? ин бечора бо чандин машаққат аз шиками моҳӣ берун омада ва аз ҷинси одамист. ин фирқаро худои оламиён аз моён шарифтар офаридааст. биёед ин мазлумро дар макони худҳо барем ва чандин рӯз парвариш намоем. баъд аз он ба хизмати моҳпарӣ мерасонем. дар ин гуфтугӯ буданд, яке аз мулозимони ҳуснопариро гузор ба сарвақти ҳотам афтод. дарҳол рафта ба мулозимати ҳуснопарӣ гуфт: эй нозанин, ҷаҳон дар ин мамлакат одамизоде омада, осори шоҳӣ аз чини ӯ ҳувайдост. рӯй ба мисли офтоби ховар ва он одамизодро
нигаҳбонони қулузм дастгир карданд. аз шунидани ин хабари дилсӯз ҳуснопариро шодӣ ҳосил шуд. ҳамеша дар дили худ дидани одамизодеро орзу мекард. ҳуснопарӣ духтари муншопарӣ буд ва муншопарӣ бошад яке аз навкарони моҳпарӣ буд. алқисса ҳуснопарӣ ба мулозимони худ гуфт: эй ёрон, ман ҳамеша дар орзуи дидани одамизодам. онҳо гуфтанд: эй ҷаҳонорой, албатта дар роҳ рафта вайро бояд дид. ҳуснопарӣ гуфт: аз хона берун шудани ман маҳол аст. онҳо гуфтанд: ба баҳонаи сайру шикор аз падару модар рухсат гирифта хоҳед рафтан. алқисса ҳуснопарӣ аз падару модар рухсат гирифта ба баҳонаи шикор ба ҷониби ҳотам равона шуд. манзилу мароҳил тай карда баъд аз 3 рӯз ба канори дарёи қулузм расиданд ва диданд, ки лашкари бекарон ба канораи дарё фуруд омада, дарҳол яке аз мулозимони худро фармуд, ки рафта аз ин лашкариён хабар гир, ки инҳо киёянд. он мулозим омада ба таҳқиқ дид, ки нигаҳбонони дарёи қулузм як одамизодеро дар миёна гирифта нишастаанд. дарҳол гашта омада ҳамаи дидагиҳои худро баён карда ва гуфт: ӯро нигаҳбонони қулузм дар назди моҳпарӣ мебаранд ва дар бобати ҳусну ҷамол дар ин олам назир надорад. аз ин таърифи мулозим ҳуснопарӣ бо сад дил ошиқу нигарони ҳотам шуд ва ба мулозимони худ гуфт: ин одамизодро ба кадом тадбир дида мешавад? паризодон гуфтанд: эй фитнаангези олам, чун шаб шавад, ҳамаи нигаҳбонони қулузм ба хоби фароғат муқайд хоҳанд шуд. ба ҳангоми хоби эшон ин одамизодро ба дуздӣ хоҳем овард. аз ин гуфтори паризодон ҳуснопарӣ хушвақт шуда ба ҷониби бӯстони худ равона шуд. ба қадри 1 санг роҳ аз чаҳорбоғи худ ин ҷониб нузул фармуда мунтазири шаб шуда истод. чун рӯз гузашта шаб бар сари чанг даромад, мулозимони худро талабида гуфт: рафта он одамизодро гирифта биёред. чанде аз айёрон байни замину осмон парвоз карда истоданд. ҳангоме ки нигаҳбонони қулузмро хоб дарра буд, дар он вақт айёрон дорӯи мадҳушӣ дар димоғи ҳотам заданд. ҳотам ҳамчун мурда сарнагун афтод. дарҳол кулула карда ва ба пардаи гилеми худ печонида ба пушти худҳо бардоштанд. манзилу мароҳил тай карда оварда дар пеши ҳуснопарӣ гузоштанд. дарҳол пардаи гилемро кушода ба рӯи ҳотам нигоҳе карда дид, ки рӯй ба мисли панҷаи офтоб, тири зарандуди уқобпаре аз камонхонаи ҳотам ҷаста дар сандуқи синаи ҳуснопарӣ зад, ки то пару пайкон ва пеши синон дар ҷигараш ғарқ гардид. ҳуснопарӣ дарҳол мадҳуш шуда афтод. ҳамон замон мулозимон хушбӯӣ оварда дар димоғаш доштанд. вай ба ҳуш омад ва гуфт: дорунҳикмат ба димоғи одамизод дошта ба ҳуш биёред. дарҳол хизматгорон ҳамчунон карданд. ҳотам чашм кушода дид, ки боғи аҷибе ва ӯ дар миёни як ҷамоа занони соҳибҷамол истодааст. аз паризодон пурсид: шумоён кистед ва маро дар ин мақом кӣ овард? ҳуснопарӣ гуфт: ин боғ аз они муншопарист ва ман духтари ӯям ва номи ман ҳуснопарист. чун овозаи ту ба гӯши ман расид, маро орзуи дидани рӯи ту ғолиб омад. билохир аз дасти он ҷамоаи паризодон туро дуздида дар ин мақом овардем.
ҳотам гуфт: боиси дуздида овардан чист? ин кори шумоён муҷиби таъхири кори ман хоҳад шуд. ҳуснупарӣ гуфт: туро чӣ кор буд? ҳотам гуфт: эй парӣ, ман барои муҳраи моҳпарӣ омада будам. ҳуснупарӣ гуфт: эй барно, муҳраро аз дасти моҳпарӣ гирифтан маҳол аст. акнун туро дида ошиқу мубталои рӯи ту шудам. ҳотам гуфт: муҳраро аз дасти моҳпарӣ хоҳам гирифт ва муроди ту аз ман ҳосил нахоҳад шуд. парӣ гуфт: агар муроди маро ҳосил созӣ, муҳраро ман хоҳам ба ту гирифта додан. ҳотам гуфт: чӣ гуна ба даст меорӣ? парӣ ҷавоб дод: ба хотири ту сай хоҳам намуд. хотири худро ҷамъ дор. алқисса ҳотамро дар он боғ нигоҳ дошта, рӯзу шаб ба айшу ишрат гузаро менамуд. акнун чанд калима аз паризодон шунавед. посе аз шаб гузашта буд ки бедор шуда диданд ҳотам дар миёни эшон нест. дар ин боб мутаҳҳир шуда ба ҳар тараф медавиданд. аз ҳеҷ ҷо чизе ва асаре намеёфтанд. мутафаккир шуда ба якдигар мегуфтанд ки кадоме аз париён дида ва мубталои рӯи ӯ шуда дуздида бурдааст. агар подшоҳ аз ин кирдори бади он воқиф шавад, пӯст аз косахонаи сараш хоҳад канд. ба якдигар гуфтанд: акнун маслиҳат чист? баъзеи онҳо гуфтанд: 7 иқлим тараддуд бояд кард, шояд ки аз ягон ҷой дараку нишон аз вай ёфта шавад. дар ин ҳин хабари ба даст афтодани ҳотамро ба моҳпарӣ расонида буданд ки нигаҳбонони қулузум одамизодеро гирифта меоваранд. аммо нигаҳбонон тамомии оламро тараддуд карда мегаштанд ва аз ҳеҷ ҷо асару нишони ҳотамро намеёфтанд. алқисса дар ин боб муддати 1 моҳ гузашт. рӯзе аз рӯзҳо моҳпарӣ ба аркони давлати худ гуфт: эй мулозимон, нигаҳбонони қулузум одамизодро чаро наоварданд? бояд ки яке аз шумоён рафта хабари ӯро биёред. дарҳол яке аз париён парвоз карда ба лаби дарёи қулузум расида пурсид: эй нигаҳбонон, одамизодро гирифта чӣ кардед? онҳо гуфтанд: муддатест ки ӯро бо ҳамроҳии як фирқае аз париён ба хизмати шоҳи олампаноҳ фиристодаем. ин гуфта ҳамаи нигаҳбонон аз ғазаби подшоҳ тарсида муттаҳҳир шуданд ва он қосид гашта омада ба хизмати шоҳ ҳамаи аҳволро арза намуд. моҳпарӣ дар ғазаб шуда гуфт: эй ходимон, бояд ки чанде аз шумоён рафта он одамизодро бо париён ки ба ӯ ҳамроҳ бошанд гирифта биёред, то маълум шавад ки он ҳаромзодагон одамизодро ба куҷо бурданд ва чӣ карданд. паризодон фармонбардорем гуфта миёни осмону замин дар парвоз даромаданд. тамомии атрофи оламро мекофтанд. ногоҳ гузори хайле аз париён дар боғи муншопарӣ афтод. диданд ки овози суруду нағмаю чанг меояд. алқисса аз як гӯшаи он боғ нигоҳ карда диданд ки духтари муншопарӣ даст ба даст, гардан ба гардани одамизодро гирифта хиромон хиромон масти бодаи ноб мехоҳад ки аз боғ баромада касби ҳавои биёбон кунад. ҳамаи онҳо ин ҳолро дида ба якдигар гуфтанд ки дасти одамизодро духтари муншопарӣ гирифта гаштааст. алқисса мулозимони моҳпарӣ дар назди хизматгорон ҳуснупарӣ омаданд ва гуфтанд: эй париён, моён одамизодеро гирифта ба хизмати шоҳ мебурдем. дар арзи роҳ
маликаи Шимоён моёнро дар хоб дида ин одамизодро дуздидааст. бояд ки ин одамизодро оварда бар моён бисупоред ва ило умед аз ҳаёти худҳо барканед, чаро ки аз ин кори шумо ғазаб бар сари шоҳ муставлӣ шудааст. мулозимони ҳуснопарӣ омада гуфтанд: эй малика, огоҳ бош, ҳамон паризодон ки аз дасти онҳо одамизодро дуздида оварда будем, филҳол хабар ёфта омадаанд ва ин одамизодро талаб мекунанд ва мегӯянд ки ин одамизодро ба хубӣ ҷавоб бидиҳед ва ило ҳамаи шумоёнро ба амри шоҳи олиҷоҳ ба қатл хоҳем расонид ва ин ҳама макоиҳои шумоёнро харобу нобуд хоҳем кард. муншопариро бо ҷамъи авлодонаш дар пеши шоҳ бурда хоҳем кушт. чун ҳуснопарӣ ин хабарро шунид, дар ғазаб шуд ва гуфт: эй ҳоҷимон, бизанед ин нобакоронро ки дар бистаргоҳи ман ба дуздӣ омадаанд. ҳоҷибон дарҳол шашпарҳову чӯбҳо ба дасти худҳо гирифта хез карда буданд ки ҳамаи онҳо гурехта яке аз эшон ба даст афтод ва ин бечораро чунон куфтанд ки аз зури чӯбу шашпар худро ба монанди мурда сохта бар замин афтод. ҳуснопарӣ фармуд: эй ходимон, мурдаи ин нобакорро аз ин боғ берун созед. мулозимон ҷасади он бечораро аз боғ берун андохтанд. баъд аз соате ба худ омада дид ки ҳеҷ кадом аз париён дар назди ӯ нестанд. вақтро ғанимат дониста фарёдкунон ва гирёну нолон ба дари боргоҳи шоҳ рафт. шоҳ пурсид: эй мулозимон, ин додхоҳ кист? дарҳол чанде аз дарбонон он бечораро дар назди шоҳ оварданд. шоҳ пурсид: эй мазлум, туро кӣ ранҷонид ва аз дасти кӣ ин ҳама фарёду нола мекунӣ ва рӯйҳои худро чаро сиёҳ кардаӣ? он парӣ гуфт: ё қиблаи олам, аз дасти духтари муншопарӣ ин ҳама нолаву фарёд мекунам. шоҳ гуфт: сабаби ранҷондани ӯ чист? он парӣ гуфт: эй шоҳ, ман аз ҳамон париёнам ки одамизодро гирифта ба хизмати шумо меовардем. дар арзи роҳ мулозимони ҳуснопарӣ он одамизодро дуздида дар назди ҳуснопарӣ бурданд. ҳамаи моён дар тараддуди ёфтани ӯ будем. қазоро гузори ман бар сари боғи ҳуснопарӣ афтод. ба рӯи ҳаво овози суруду нағма аз замин бар гӯши ман расид ва аз канори он боғ назар карда дидам ки дар даруни боғ ҳуснопарӣ масти шароби ноб он одамизодро гирифта сайркунон мегардад ва ба мулозимони ӯ гуфтам ки ҳуснопарӣ ин одамизодро ба ман бидиҳад ки ман онро ба хизмати шумо биёрам. аз ин гуфтори ман дар ғазаб шуд ва мулозимони ӯ маро зарбу ситами бисёре карда ҳамчун мурда гардониданд. акнун эй шоҳи олам, шумо соҳибихтиёред. аз ин гуфтори парӣ шоҳ дар ғазаб даромада фармуд: эй муҳайёпарӣ, бо 30,000 лашкари ороставу ҷаррор рафта муншопариро бо зану фарзандону мулозимонаш дасту гардан баста бо ҳамроҳии он одамизод дар назди ман биёред.